мана мисол агар дар ҳамон брендҳои қиматро мехаред ва ё манам хел тайёр мекунанд, лекин ва ё он омехтавое ки дар рӯи шумо намехӯрад, он компонентҳое ки дар пӯсти рӯи мо намехӯрад, ҳамонҳоро ҳамроҳ мекунанд барои ва срок годносташ зиёд истодан. хоб мана духтаро дар ин ҷо 25 дона донаи тухм ҳаст. ҳамахел шушта мегирем ва манам хел плёнкаи дохилашро нағзакак ҳар яктаашро ҷудо карда мегирем. манам хел плёнкаашро баъде ки оби гарм ба камтар шушта гирифтед хушак ҷудо мешавад, чунки вақте ки дар блендер мо инро орд мекунем нағзакак орд шавад. мана ин плёнкаашро гирифта мепартоем духтаро. хуб духтаро, вақте ки мо тухмро аз пардааш ҷудо карда гирифтем, дар блендер мисли орд майда мекунем ва бинед ки ҳамаи зарфҳои шумо тоза бошад. баъде ки шуштед як бор дигар зарфҳоиро бо спирт, манам хел бо спирт нағзакак дезинфексия карда ҳар як зарфро тоза мекунем, чунки ин креми мо бояд ки муддати як моҳ ақаллан дар яхдон нағзакак истад. ҳамон муҳлати истифодааш як моҳ зиёд шавад. манам хел бо спирт ҳамаи зарфҳоро тоза мекунем духтаро. ҳатман ин корро кардан лозим. ҳамаи зарфҳоро дезинфексия карда гирифтем. акнун манам хел духтаро дар ин ҷо 25 дона зиёд донаи тухм ҳаст. мана духтаро, манам хел майда кардем, манам хел нағзакак майда кардем. дар ҳамон зарфе ки меҷӯшонем инро бо спирт нағзакак ин зарфро низ тоза мекунем. тоза кардем, баъд ин оби чашма мо ҳамаи ба фикрам ки ҳамин 2 ё 3 литри ҳамин расход мешавад, чунки мо инро дар муддати 6 соат меҷӯшонем. барои компонентҳои хуби ҳаминро гирифтан дар муддати 6 соат ҷӯшонда ва кам кам аз ҳамин оби тоза истифода баред духтаро. ним тои дигар об меандозем ва хуб 1 литр шуд. дар ҳамин 1 литр мана ҳаминро нағзакак дар оташи паст ҷӯшондан мегирем. мана 30 дақиқа шуд ки аллакай ҷӯшида истодааст. мана анамихи мешавад духтаро. ин ҳоло 30 дақиқа гузаштаги хай. манам ин тақрибан қариб соати 4 монда будам. то соати 12 шаба меҷӯшад, баъд мегирем. боз ҳамон 1 литри дигар ман рехтам. боз 3 соати дигар меҷӯшонем. мана ин тухмам ҷӯшид. ман инро шаб куштам. тахминан 9 соат ҷӯшид. бинед ки 2 литр 2,5 литр об буд. аз 2,5 литр об мана ҳамин қадараш монд. ҳозир ман боз дар стакан мерезам ва мебинем ки чанд грамм монд. хуб ман инро шаб куштам, хунук шуд. ман акун саҳар мегирем, меполоем инро. нағзакак меполоем, яъне аз дока. манам хел якчанд қабат докаро мемонед. ё дока бошад ё ягон чиз ки ба фикрам ҳамин дока латта хубтар аст барои нағз полоидан, ки манам ин доначаҳои хурдаш набиёд ба мо, танҳо обаш лозим аст. духтаро, ҳамон зарфе ки шумо мегиред ҳамин моеро бояд ки бо спирт тоза кунед. мана инро ман бо спирт дар дохилаш спирт меандозед. мана бо спирти 95% тоза кардам. дезинфексия мекунед. мана ҳаминтавр докачаро мемонем. намихел нағзакак мерезем.
мана ин гиалуронкаи тозаи табиӣ аст ки бе ягон моеъҳои дар пӯсти мо нофорам дар дохилаш надорад. албатта пеш аз инро истифода бурдан як бор шумо аввал дар даст ёки дар кафи дасти худ молед, бинед ки ягон реаксия наметиҳад, ягон сурхак намебарояд, баъд метавонед ки инро истифода баред. ман аз ин камтар дар ин зарф рехтам. мана ҳозир 3-4 қатра аз ҳамин равғани жожаба дар дохилаш ҳамроҳ мекунам барои боз ҳам эффекти хуб додан. мана ҳамин қадар кифоя аст ба мо. пеш аз истифода бурданам хеле омехта мекунем ва дар яхдон дар муддати 1 моҳ шумо ҳамин қадарро метавонед ки истифода баред дар пӯсти худ. пӯстро хеле мулоим мекунад ва тон ҳамон рангашро ҳам хеле хуб мекунад. духтаро агар пӯсти шумо хушк бошад, пӯстро хеле мулоими зебо мекунад. ҳозир мо мондагии инро бо биринҷ ҷӯшонда маска тайёр мекунем. инам хеле маскаи беҳтарину хуб аст барои сафед кардани пӯсти рӯи. духтаро то охир тамошо кунед. мана духтаро биринҷро мегирем, тоза карда мешӯем ва дар муддати 2 соат ҳамхел дар об тар карда мемонем. пас аз 2 соат обашро нағзакак мерезем ва бо блендер майда мекунем. аз ҳамон гиалуроне ки тайёр кардем ҳамроҳ мекунем. мана духтаро ин зарфҳоро ҳам ҳатман бо спирт тоза кардан дар кор. бо спирт тоза кардем. акнун биринҷро дар дохилаш андохтем. биринҷро ки андохтем, дар инҷо қариб 1 пилояи пур биринҷ аст. духтаро аз ҳамин оби тайёр кардаамон меандозем, аз ҳамон оби тухм. ҳамаашро хел назакак меандозем ва то ҳамааш ба пурагӣ мисли хамир майда шуда блендер ба тоб метиҳем. нағзака гирифта обашро аз донаш ҷудо мекунем. инро дар тоба мерезем ва то мисли крем шуданаш меҷӯшонем. духтаро мана духтаро ман гирифтам ҳамагӣ 1 дақиқа. 1 дақиқа ба мо кифоя буд ки мо манам хеле креми маскаи беҳтарини худро барои сафед кардани рӯй, барои мулоим кардани пӯсти рӯй омода кунем. духтаро ҳозир боз ман дар ин 1-2 ингредиенти дигар омехта мекунам барои боз ҳам мулоимтар шуданаш нишон метиҳам. духтаро камакак хунук шавад. маскаро дар қутӣ гирифтем. акнун дар ин манам хеле витамини Е меандозем. 1 қошуқ мана ҳамин қадар витамини Е мерезем. худашавдид боз аз масла жожаба меандозем, чунки крем мо мулоим истад ва эффекташам дар рӯи мо хубтар шавад. мана масла жожаба хуб мана ҳамин қадар хел таги қошуқчаба мебиёд гирифта меандозем. акнун ҳама инро нағзакак омехта мекунем. духтаро мана маскаи мо омода шуд барои рӯй. ин ожангҳои рӯйро нест мекунад ва пӯстро сафед мекунад. духтаро ҳатман хеле маскаи беҳтарин аст барои худ тайёр карда аз ҳамин ингредиентҳои табиӣ. хеле фоидааш хубтар аст барои пӯсти мо. мана мисол агар дар ҳамон брендҳои қиматро мехаред ва ё манам хел тайёр мекунанд, лекин ва ё он омехтаҳое ки дар рӯи шумо намефарад, он компонентҳое ки дар пӯсти рӯи мо намефарад, ҳамонҳоро ҳамроҳ мекунанд барои вай срок годносташ зиёд истодан. мо инро танҳо метавонем 1 моҳ истифода барем. агар ки зарфҳои шумо тоза бошад, болои ин плесен намегирад. плесен ягне ҳама кабутак мешад ку
ва ҳатман кӯшиш кунед ки дар зарфи тоза стерилизатсия карда бо спирт тоза карда шуда истифода баред. духтаро метавонед ки инро 1 моҳ истифода баред. беҳтарин маска омода шуд барои мо.